салом алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. агар коргар шудани ҳастем, пас мантиқаи кумкапӣ ҷое ҳастае ки аксари хориҷиҳо дар инҷа меян кору фаъолият мекунанд. одатан ин мантиқа дар обтоифурӯшҳо меистанд ва коргари забон медонистагиёро бисёр лозим доранд. корҳое ки дар инҷа метиҳанд одамои коргарода савдогарӣ ё ин ки складчӣ ё ин ки ҳамо бороро пакет мекунию қобча карда кардон карда ё ба ҷора мебари худат мерасонӣ ё ин ки касои рахчон доранд ки бибаранд бирасонанд. ҳафтаина маош дора аз $100 сарф мешавад. соати кори аз соати 8 саҳар то 8 бегара, рӯзои шанбе нимрӯза корай ва рӯзои якшанбе истироҳат. дар пардохти пул аслан мушкиле эҷод намешавад ва сари ҳафта пули худа метавонӣ рӯзи шанбе баъди кор тамом шудан аз дасти раисат бигирӣ. илова бар ин пули хӯрокаи абединат ба ҳисоби ҳамон корхона ё ин ки ҳамон ҷои савдо аст. боқӣ зиндаву саломат бошед.